Бобоҷон, падарам аз ҳисоби фишорбаландиаш, яъне давление, бемор ҳаст, вале модарам ба ӯ аҳамият наметиҳад. Бисёр суханҳои қабеш мегӯяд ва мегӯяд, ки дар вақташ маро дашном медод. Ҳарчанд мефаҳмонам, намешавад. Хоҳиш мекунам, шумо ягон насиҳаташ кунед. Акун, модари азиз, бале, мисол, ҳамон мардакое, ки шуморо дар вақташ ғам доданд, кори хуб накарданд. Инҳо барои ғами додагишон, барои ҳақоратҳои кардагишон, барои зулмҳои кардагишон пеши Аллоҳ ҷазо мегиранд. Ман даҳҳо бор гуфтагиам, ки паямбари нозанин гуфтааст: "Аллоҳумма инни уҳарриҷу ҳаққа заифайн алятими валмара". Шумо бисёр ҳушдори вазбинай, мардако, гӯш кунед. Паямбар мега: рӯзи қиёмат пеши Худованд ман шикоят мебарам. Паямбар шикоят мебарад ва ду одама ман пуштибонӣ мекунам: яке ятим, касе ҳаққи ятима хӯрдай, ман пушти ятим даям; дуюм, касе ҳаққи занака дар дунё поймол кай. Яъне ҳамин ду одама, ки ино мазлуманд, ино бечораанд, касе дар ҳаққи ҳарди ҳамин зулм кардагиай, ман аз Худованд талаб мекунам, ки ҷазои инҳоро бита. Бародар, вой ба ҳолат, ба Худо қасам, вақте паямбар ай пуштат шикоят бара, мегӯӣ, Худованд сухани пайғамбарро қабул намекунад? Ё Аллоҳи меҳрубон ба одамое, ки ҳаққи ятима хӯрдану занакҳоро дар дунё ғам доданд, оё аз инҳо инҳоро ҷазо наметаҳад? Бар ҳамин, модари азиз, шумо мега: адаб аз кӣ омӯхтӣ? Гуфт: аз беадаб. Ҳарчи оно бад карданд, ман ӯра тарк кардам. Яъне ин мардак бадфеъл шид, бадзабон шид. Модари азиз, ту бадфеъл наша. Охӣ, бин, аллакай бадфеълӣ кардесай, дар назари фарзандот аллакай шум шидагӣ, дар назари фарзандот бад шидагӣ. Бин, феъли бад ҳатто меҳри фарзанда ай ту меканад. Пас фарқи ту аями мардак чӣ будай? Иам бадфеълӣ кард, таам бадфеълӣ кардӣ, ҳар дута аяк палакен, бигем, аяк хокен. Ту ҳам ганда, иам ганда. Барои ҳамин дар ивази бадбахтиҳои кардагиш ростак шуда бирав, бугӯ: мардак, бибин, чӣ рӯзҳои сахтам додӣ, чӣ рафторҳои бад кардӣ, вақте ки ту қувват доштӣ, шароит доштӣ. Леки имрӯз ман мисли ту намекунам. Имрӯз ина ман ҳозир қувват дорум, қудрат доруму ту дар ман мунтазир мондай, ту дар ман эҳтиёҷ пайдо кай, ман тура нигоҳ мекунам. Ана ин, хоҳару модари азиз, ин нур болои нур мешавад, и барои дигар мардакҳо бо дарс мешавад, ҳамон атрофотонда. Ту дуои некша бигир. Майлаш, гандаай, хубай, шавҳарай, ту дуои некша бигир. Барои ҳамин, модари азиз, манам тарафдори ҳамин мардакҳои бадрафтор нестам, лекин дар ҳамин хел ҳолат Худо дасти тура боло кардаю ҳамура дар ту муҳтоҷ кардагиай, ҳамин худаш нишонаи шикаст будани ҳам мардакай, нишонаи, бигем, ҳамун ҷазои Худо ба ҳам мардакай, ки бин, омад соатш, ба ҳамин занак муҳтоҷит кардам. Ҳамин худаш барои мардак басай. Барои ҳамин шумо, модари азиз, кӯрбинӣ накунед, беҳурматӣ накунед. Ту нигоҳ биниш кун, иншоалло дуоша бигир. Ана ин беҳтарини рафтор анами мешавад, беҳтарини кирдор. Ҳатто бубахшиш, модари азиз, бугӯ: мақсад, агар чанде ки дар ҳамин қалбиму зеҳнам ҳамун рафторот ҳастай, лекин ба хотири Худо ман бахшидумад. Модари азиз, Аллоҳ бахшидана дӯст медорад. Иншоаллоҳ, ба иззаташ қасам, ту Ту ба ин нигоҳу бинату бахшиданаш пеши Худо бисёр дараҷаи баланд мегирӣ, зеро кореро, ки Худо дӯст медорад, ту мувофиқи дӯст доштани Худо кор кардисай. Ту дига ин мардак дар аҳамият натӣ, бад кардай, чизе кардай, ина ҳосил шадид. О, мега: «Роҳ бад марав, ки бад афтӣ, чоҳ дар роҳ макан, ки худ афтӣ». Анами чокан худаш зери чоҳ шидагие. Барои модари азиз ҳурматш кун, ба қадрш бирас, дуоша бигир ва бубахшиш, зеро ту ҳам ҳаққи бахшидан дорӣ. Чӣ хеле ки ҳамон ҳақ болои ту дошт, ту ҳам болои ӯ ҳақ доштӣ. Не ки ӯ мардак ай беинсофиву бераҳмиву бемаърифатиша ҳаққҳои тура поймол карда буд, ту ранги ӯ рафтор накун. Иншоалло, ту беҳтарини модар мешавӣ. Худованд ҳамин тавфиқа насибат кунад.